салом алайкум подписчикони азиз. Дис сармор ба навор мегирем, пешкаши шумо менем. Бародарои азиз тамошо кунем олора. Лайк подписатсияра фаромӯш накунед. Ина дис сарғанаҷини нозоида ин номри ягаш беҳтарин мол, поча баланд, қадду қомати худ мол дарози да дарозай. Бе таъриф худаш ҳамин хел фигураи хушрӯ дора. Бе таъриф бе ягон чӣ кардан ҳамин худаш моли чихтаки хушрӯай. Мегзарем ай қафои мол. Ин қафои мол бародарои азиз. Ҷингои дарози хушрӯ дора. Худаш ҳамин хел моли гардан баландай, фигураи хушрӯ дора. Аҳли да аҳлай. ин сари молам тамошо кунед бародарони азиз. шохакҳои калтак хушрӯ дора. гардани хушрӯ дора. ин айдуртар навор менем. тамошо кунед бародарони азиз ки чӣ хели ҳолат не ҳозир меқапем танаи мола. аҳлидам аҳлакай моҷадна. чӯчакошам меқапем тамошо кунед. чӯчакои хушрӯак дора. беҳад чӯчак хушрӯ дора ираби. сами гилами синаи мол сафед боша беҳтарин айда ки вақте мезоя синаш хушрӯа. ина нофи мол. ина нофам ҳаст. авлоҷон як бора мола ҳуи та бигарда раҳ бигарда бинам. азиз раҳгарди молам тамошо кунам. гардад наметия. бародарони азиз моли рақами як. ин қафои мола тамошо кунед. бо як борига тамошо кунед бародарои азиз. чӣ хели молай. беҳтарина беҳтарин ошад. мол қарор дорад дар шаҳри бохтар. номерои телефон 917 38 98 78. нархи мол 14300 сомон муомила дорад. доставкарам дорад. муомилаи хуб шава агар доставкашам проблема нестад. касоне ки харидоранд бародарон тамошо кунанд хушрӯ. занг бизананд харидорӣ кунанд. касоне ки тамошо менанд ҳаловат баранд лайк бимонанд подписатсия кунанд. фақат комментариёра хуб шаб нависед бародарони азиз. ин номри як рӯз мегзарем ба рақами номри ду. номри ду майдатара не ки молчаи хуби хубай. бародарони азиз мегзарем ба рақами номри ду. инаи моли рақами душ. мол шведай. молаки хушрӯ базеби да базебаи гарданаш ҳама попари хуб дора. тамошо кунед бародарони азиз. ина пеши мол. бародарони азиз ҳозир мебинем аҳли молам нишонтон метиҳем. молаки ёш мола ине ки молаки ёши хушрӯай. ина синакҳои хушрӯ дорад. чӯчпараки хушрӯак дорад. аҳлидам аҳлай. бо я бурга тамошо кунем моли ки дарозай. сорч беҳтаринай. шветаки хубай мол. кашадлоҷон пеш бикашад. ина мола раҳгардишам бибине. ина қафои молам тамошо кунед бародарои азиз. ина ин тарафи мол мегзарем. хулоса ки мол инами мол. ина ин тарафи чапи молам тамошо кунед бародарони азиз. мол свечам хушрӯай, сорчам хубай. иншоалло ки молаки хуби хуб меша касеро насиб карда боша мол куна. беҳтарин молай. ин молам ҳамин дар якҷоягирам савдо мешавад. тоқатохарам савдо мешавад бародарони азиз. дар ҳамин номерои 917 38 98 78 ватсапам ҳаст. касоне ки харидорӣ карда мешавад ба ҳамин рақамо занг бизананд. муомила хуб доранд. моло доставка доранд. муомила савдош тоғрӣ бигира. нархш нархи дастрасай. нархи мол бародарони азиз 12300 сом муомила дорад. доставкарам дорам бародарони азиз. касоне ки харидорӣ кардани бошанд занг бизананд бипурсанд. лайк подписатсияра фаромӯш накунед бародарони азиз. комментариҳои хуб нависед то ки навораи хубу ҷолиб бисёртар шавад.
то наворҳои оянда худоҳофизӣ мекунем. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Харидориро фаромӯш накунед.